ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навон мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар охали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромат сурат ва маълумотша дар WhatsApp, имо экранбуда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастай Hyundai Porter, Lacetti, Opel Sedan, Opel Vectra, Opel Astra G ва Toyota Camry, Toyota Corolla ва Daewoo Matiz ва 2106 Mercedes C-ка объёмни ва дигар мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. курси имрӯза дӯстони азиз 1000 рубл баробар аст ба 158 сомонӣ. навори имрӯза расар мекунем, маромат рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки билети арзон харидан, ба шумо авиакасса Акай Усмонро ба шумо тавсия метиҳем, ки ака таҷрибаи чандсола доранд. ба ҳамаи намуд самт, ба ҳамаи намуд мақсад, ки хориҷа ва территорияи Азия билет доранд. билеташон нархҳои арзон карда ҳастанд, ки ҳар як билете ки ба шумо мефурӯшанд, яъне ки электронин билет боло шуда мақсад, ки 500 рубл ҳаққи хизмати худчунон мемонад. ранги дигар авиакассо мақсад, ки 1000 рубл 10000 хел намемонанд. ака дастоини одама чандсола таҷрибаи корӣ дорад, ба шумо тавсия метиҳем. авиакасса Акай Усмон, шахсоне ки ба Тоҷикистон, Узбекистон, мақсад Қазоқистон ёки Турсия, ба дигар давлатҳо ки билет мехаранд ёки рафтаниам, ба шумо ин ҳамин авиакасса Акай Усмонро тавсия метиҳем, ки билетҳошон арзон аст. иё ҳамин 500 рубл мақсад зиёд намемонад. ҳамин ҳаққшон 500 рубл астай. дастоини одам астай. ин ҳамин рақамҳошон рақамҳои расмӣ астай, промои кор мекунад ва дар ин рақамҳошон WhatsApp-ам пайваст доранд. аз номи канали мо гап занем, ба шумо бо боварӣ билетона мақсад, ки ҳамаша туғрӣ карда равонтон мекунад. метавонед ки бо маълумотҳои бештарша гиред. авиакасса Акай Усмон ба шумо тавсия метиҳем, маромат билет заказ кунед. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яке мошини фурӯшӣ имрӯза астае, ки срочное Toyota Camry 2 астае, ки системи вагон. соли 2006-2007 сол 34 бензини холӣ, объём моторш 2.5 литра, коробкаш автоматаи системи мошин мегӯяд бениҳоят тоза беҳтарин. мошин ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, электропакет, ходовой, 4 диска, радной краска. мошин мегӯяд ягон такси хеле коро гаштагия, фақат мошин барои нами кор рафтан омада, мошин дар дуруни шаҳр гаштагия. мошин системи вагона мегӯяд тоза омада бинен. нархи мошина мегӯяд 120 мегӯем, бо конкретна муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расуловда. одамони харидори аниқ бошанд, мегӯяд муомила мекунем. кондитсионер, электропакет, ходовой, ҳамач комфортура мошин дорад. мошин мегӯяд тоза мақсад, ки системи вагонае. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда, ки промои кор мекунад. харидори аниқ ки бошед, метавонед аз ҳамин рақамҳои мегафон бештар маълумотша гиред. фақат харидори аниқ бошад, мегӯяд муомила мекунем. мошини бадрон бе таъриф тоза астае. маромат бештар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёнбурда гиред. маромат. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter як астае, ки мошини боркаш. соли 2006-2002 солае, ки 34 дизеле, объём мотор 2 литр, коробка механикаи системи мошин мегӯяд беҳтаринае. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад то мақсад, ки баъд аз соли нав, яъне ки мошин обшим як 3-4 моҳ дига ҳуҷҷат дорад, яъне ки яксола обшим кардагия мегӯяд соҳибаш. 4 та баллон нав астае, запчастош мегӯяд ҳамаш ақиб нав кардагия астае, ходовой дорад. мошин то қад суми холия мошина мегирӣ, фақат бора мекашӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 80 мега, бо муомила дорад. инами рақамҳо мегафонанд, ки 24 соат рақамҳо мегафоншон кор мекунанд. моторш мега бетурбоае беҳтарина мега, мақсад экономни мошин соз астае. дизел 2002 сол, моторш 2 обшим, мошин нахаду 80 навшай савдо мекунем, мегӯяд омада бинен дар ноҳияи ҳамадонӣ. дӯстони азиз, харидори аниқ ки бошед, дар рақамҳошон занг занем, мегафона бештар маълумоти пурраша гирем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед, навори моро подписач кунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti астае, ки светои сафедаш. соли 2006-2005 солае, ки 34 газ бензин, гази евро 4 дорад.
объем мотор 6 литра коробкаш механикаи сайстари мошин бадарон беҳтарин ай маълумотои боқимондаша бухтон мегирен. Мошин мегӯяд коробкаш соз астае, ҳуҷҷатош мегӯяд то охири моҳа, балонош мегӯяд нав астае, 4 диска, салон тоза, обши мошинча нахадвай. То охираи моҳа ҳуҷҷатам дорад, хадавой падавои салон ҳамаш тозаак. нархи мошина мегӯяд 27 мегӯем бо арзон меша ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи ноҳияи Воседа. Харидори аниқ боша мегӯяд муомила мекунем гази еврачорам дошта. Ин ҳамин рақамошон ай соҳибшунай. Маромад дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гиред то қасума мегӯяд срочно пул даркорад. Дӯстон азиз, маромад занг занем. Агар шумо ҳамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки ҳамхали дар реклама дошта бошед, маромад рӯй кунем, мо фурӯшта ва дар видеомон ҷо мекунем. Лайкора фаромӯш накунед, навора полисияш кунем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class сечка. Сечка полни худ мегӯяд объёмни кадагем соли барои 6-1994. Суишвориш газ бензин, гази еврачор ҳам дорад, объём мотори 1.8 литра, коробкаш механикаи сайстари мошин мегӯяд беҳтарин мошина мегӯяд полни худ мегӯяд объёмни кадагем. Мошин созай, радной краска сафедай, салон тозаак, балонош ҳолати корӣ, обши мошинча нахадад, тайёра мегӯяд мегири фақат газ метӣ. нархи мошина мегӯяд 40,000 мегӯям, не ки бисёр не, камтар мегӯяд муомила барое ки мошин мегӯяд хела расход кадагем, мошин обшим соза мегӯяд. Мои мошина бадрон нархошон ай 50-45 боло, не ки кам мегӯяд ки мақсад срочно сум дар кор шудай арзонтар мефурӯшем. 40,000 мегӯям, не ки бисёр не, ягон сум арзон мекунем. мошинча айни ҳол дар шаҳри Бухтарда қарор дорад. ин ҳамин рақамҳо билайншона 24 соат кор мекунад. шахсоне ки харидори аниқ боша мегӯяд бо ягон сум муомила мекунем то қасуми хулӣ маромад на занг занед. Мерседеси полни объёмни кадаги, гази еврачор, балон, салон ҳамаш тозаак. 40,000 аста бо ягон сум муомила мекунанд, рақамошон билайн. метавонед занг занед, қатъи соҳибош бо муомила ва маълумотча гирен. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D. соли барои 2008 сол, суишвориш бензини хулӣ, мотор 1.8 литр, коробка механика, сайстари мошин бадрон, соз беҳтарин, номерот транзит, хай мошинча кондитсионер, электропакет, 4 диска, 4 балонои средни, мақсад ки 70%-60% нав нестай. нархи мошина мега 74 та мегем бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбеда. шахсоне ки мехара мега омада аз пеш бинанд, маслиҳат мекунад. дӯстон азиз, кадом маълумотша ки нафаҳмида бошед, агар камбудӣ боша, бухтон занг зада маълумотои пурраша гирем. мошин мега дар Душанбе 74 та аст, савдо дорад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафошона дар поини видео аст, маромад занг занем бо бештари маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G. соли барои 6-1999 аст ки суишвориш бензини хулӣ, объём моториш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд сайстанаш мегӯяд хуба, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош мегӯяд солона ҳастай, бензини хулия. мошин мегӯяд задагии пӯшидагӣ умуман мегӯяд надорад. мотор мегӯяд звере, расход надорад. хадавой мегӯяд кадагиай мошин, обшим ҳуҷҷат, балон, хадавой ҳамаш кадагии тайёрай. нархи мошина мегӯяд 44,000 мегӯем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе пойтахта. шахсоне ки харидор ки бошад, рақамош аста мегафон кор мекунад, маромад занг занем. дӯстон азиз, шумо дом агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои реклама боша, маромад рӯй кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 мошинои советский молодежный. соли барои 2004 сол, суишвориш танҳо бензини хулӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 8 моҳи дига танировка дорад. хоб 9 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷатай, обшим ҳуҷҷат ва танировка дорад. электропакет, мотор, инжектор, бензини хулӣ, обшим танировка, ҳуҷҷат, балон соз, электропакет, салон тоза, мошинча мегӯяд нахадвай. нархи мошина мегӯяд 20,000 сомон мегӯем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Душанбе пойтахта. 20 бо савдо дорад. шахсоне ки мехаред ягон вариант дошта бошед, маромад пешкаш кунем ва қатишон савдо кунед. то қане ки
сум гуфтагаса хай бо ягон вариант дошта бошед маромад пешкаш кунед. Фақат ба хотири меҳнатҳо ялайкиро фаромӯш накунед. Гузорем ва навора подлисаш кунед. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Як мошини дига ҳаста ки срочной Daewoo Matiz. Соли барои 6-1999 34 бензини холӣ, объём мотор 1.3 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникида қарор дорад. Мошин раднои краскаи, хай мошин балошам ҳолати кория, салон тоза, электропакет, хадавои мошин мега тозаак. нархи мошина мега 15500 сомон аст бо муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе. Дӯстон азиз, хай мақсад бо худтон дар навор чӣ хирезем мошинам хеле бо пурра маълумотша гирем. Фақат лайка фаромӯш накунен. Мақсад ки чӣ мошине ки дар комментар агар хоҳем мақсад нависед, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. Мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек. соли барои 6-1992 аст ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад бурчидага, мотор мегад звераи соза. мошин мегад не ки нархи ахирон шояд дига арзон намешавад, срочно мегад пул дар кора. нархи мошин баъдон 16000 аст. нархи ахирша мақсад мегад дига арзон намекунем, беҳуда мегад нороҳат накунем. мошин дар шаҳри Душанбеда қарор дорад. мошин мегад 100%. фақат як ҳуҷҷат мекунӣ, мегирӣ фақат газ метӣ. мотор хадавои хай диска писка дорад. ин ҳамин рақамҳои билайншуна шахсоне ки мехаред маълумот бештар маълумотша аз рақамҳошон гиред. фақат нархи ахироша пешакӣ ма шумода гуфта монам. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia аст ки дар кузофи хечбек. соли барои 6-1996 24 газ бензин, объём мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин баъдон соза мега, мақсад ки 100% срочно пул дар кора. мошин мегад нав мегад мотор кадаги, документҳои солонаш не ки бучидаги, хай 4 диска, раднои краска. мошин соза нав мегад мотор кадем. фақат як ҳуҷҷат мекунем, тамом. нархи мошин мегад 14000 аст. бо каунтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. мақсад ки бо ягон сум арзон мекунем, мошинча хай соза мега, бо хай хутон занг задам маълумотча гирен. 14000 дар шаҳри Ҳисор маромад, рақамошо мегафон аст, метонен занг занен. фақат шумо дасткитон дар фаромӯш накунед, лайкоро занед ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ аст ки срочная Opel Vectra A. соли барои 6-1990 аст ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад, мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи. мошин мега соза мега, мошин гаштест, мақсад ки дасти соҳиб шуда соза мега гаштест. нархи мошин мега 16000 бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. харидори аниқ боша мекад, арзон мекунем, маромад метонед занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 мошинои советскӣ. соли барои 6-1999 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи мошин мегад ҳолати средняй, на зур на безеб. мошин мегад мотор дуд намекунад, аккумулятораш не ки аккумулятор мега надора, и хел мошин мега соза аст, ҳолати миёна мегад, мақсад ки соза. нархи мошин мегад 5000 аст, бо муомила мекунад ягон сум ва мошин айни ҳол мегад дар шаҳри Ҳисорда қарор дорад. биен аз пеш бинен мегад, мақсад ки бо ягон сум арзон мекунем, мошин мегад боли мени аст. дӯстон аз ин бо навори имрӯзаи мо то видеои оянда.